Я домой пойдой, мошиндой, хонадой, насиб гайдом. интернет як видеои аҷоибу ғароиб паҳн гардида буд ки аз дидану тамошоаш ҳамагӣ ба ҳайрат афтоданд. аниса аллакай дар ин синну сол ҳамчун ҳунарпешаи хурдакак шинохта шудааст. чуноне ки дар навор дида мешавад духтараки хурдакак рӯи ҷойнамоз намозхонӣ менамуд. ӯ гоҳе дар нақши хушдомани сергаб рӯи навор меомаду гоҳе дигар дар нақши келинчак. фаҳмед ва донед ки аниса духтари кист шояд аҳсану офарин хонед. Я бори дигар салом алайкум бародаро. Чихеле ки барои граница гузаштан мо акай бахара ба шумо тавсия медодем. бародаро ҳозир ин ҳамин рақамое ки дар рӯи экран дидесен занг бизанед. ҳар рӯза сафар дорад 500 рубл айноми канали мо кадоме ки мерава скидка карда мешава. бародари ба бовария мошиноша хай дидагӣ бидем мошинои замонавӣ бе ягон камбудӣ д ташаффур дора. ҳар рӯза сафар марҳабат ин рақамҳо да занг бизанед. марадона кардай ӯ чашмои хуморет ва мешавам ёре. чанд рӯз қабл дар интернет як видеои аҷоибу ғароиб паҳн гардида буд ки аз дидану тамошоаш ҳамагӣ ба ҳайрат афтоданд. дар як муддати кӯтоҳ наздики 2 миллион тамошобинро гирд оварда зиёда аз 50 000 лайкро соҳиб шудааст. خدایا برای خودم هیچی نمیخوام برای پدر و مادر یه داماد پویدای ماشیندای خوندای نصیب گایدم. чуноне ки дар навор дида мешавад духтараки хурдакак рӯи ҷойнамоз намозхонӣ менамуд. аз тамошову дидани ин навор ҳамагӣ офарин мехонданд, вале намедонистанд ки ӯ кист ва чанд сол дораду аз кадом аҳли табор аст. бисёриҳо гумон мекарданд ки ин духтарча афғон духтар асту навораш то ба кишвари мо омада расидааст, вале ин тавр нест. мо чанд рӯз пайҷу суҷӯ гашта дарак ёфтем ки ин духтарча тоҷик духтари худамон буда аниса ном доштааст. баъди он наворҳои рақсҳои зебояш паҳн гардиданд. ӯ гоҳе дар нақши хушдомани сергаб рӯи навор меомаду гоҳе дигар дар нақши келинчак. мо аз ин истеъдоди фавқулодаи ӯ бетараф наистода маълумотҳои тозаро аз ҳаёти ин кӯчулаи хандонрӯ пайдо намудем. ин духтараки болаҷаб ҳанӯз 4 сола бошад ҳам аллакай бо истеъдоди нотакрораш тамоми тамошобинони интернетро ба ҳайрат овардааст. بچه چطور بیای من خوش اومد دختر دیگه. аниса 2 сола буд ки дар филмҳо ӯро ба нақш даъват мекарданд. филме ки ӯ аввалин маротиба нақш бозида буд филми кӯчкар дар сафар унвон дошт. баъди ин филм сарояндаҳои кишвар ӯро ба клипҳои хеш дар нақш мегирифтанд. بچه آخه عبید خواب نمیبرم. بذار اینجا خواب را وقتی که آدم عبید خواب میره سباش آرام میشه نه؟ حالش جون عبید خواب میره؟ ҷамила икромова сарояндаи умедбахш мегӯяд вақте дар клипи ман нақш бозӣ кард ман худам аз истеъдоди аниса ҳайрон мондам. ӯ чунон ҳаракатҳое дошт ки ба тасвир намеғунҷид. ҳамчунин донжуан яъне дӯстмурод шарипов мегӯяд аниса дар клипи зангирум нақш бозӣ карда ҳама тамошобинонро ба ваҷд оварда буд. як духтарчаи булаҷаб асту халос, ояндаи дурахшон иншоллоҳ дар умраш дида мешавад, мегӯяд ин ҳунарманд. ӯ бештар дар шабакаи инстаграм мухлисони хешро гирд овардааст. номи инстаграмаш аниса ноза. мо чандин рӯзҳо ин кӯдакчаи ҳунарварро ҷустуҷӯ намудем. ба чандин нафарон занг зада билохира дарёфтем. агар фаҳмед ва донед ки аниса духтари кист шояд аҳсану офарин хонед. аниса духтари нозу ба нози ҳунарманд режиссёр ва сенариянавис акмал ҷумаев будааст. азбаски худи акмал истеъдоди фавқулода дораду бо филмҳои зиёди хеш тоҷикистонро ба ларза овардааст. акнун духтарчаи нозанини хеш анисаро дар ин роҳ тарбия намуда ояндаи ӯро дурахшон карданист. аниса аллакай дар ин синну сол ҳамчун ҳунарпешаи хурдакак шинохта шудааст. бо тамоми ҳунармандони машҳури кинову чеҳраҳои саршиноси кишвар акс дораду бо онҳо рафтуомад дорад. мо боварии комил дорем ки аниса бо ин ҷидду ҷаҳдаш кинои тоҷикро дар арсаи ҷаҳон шинохта гардонида малакаи дар умқи дилдоштаашро ба тамошобинон нишон дода шӯҳрату номи бузургро дар ин соҳа соҳиб хоҳад гашт. Самая страшная работа – это домохозяйка. Зарплаты нет, выходных нет, отпуска нет, пораньше не уйдешь,
Работа никогда. ман корманди фаберлик мебошам. маро модарам тавсия дод ки ба ин ширкат аъзо шавам. борҳоро бо нархи арзон тариқи ватсап ба ман пешниҳод карданд. номгӯи чандин тояшро интихоб кардам. муддати 3 рӯз пас борҳоро то наздикии хонаамон оварданд. дар аввал ба хонавода, баъдан ба ҳамсабақонам борҳоро нишон додам. онҳо ҳавасманд шуда бо маслиҳати ман аъзои фаберлик шуданд. мо духтарони ба пул ниёз дошта акнун аз падару модар пул намепурсем. ба маоши худ ва даромади иловагии хеш ба дарс рафта меоем. либосҳои танам низ дар як муддати кӯтоҳ дигаргун шуданд. акнун пули ман зиёдтар шуда истодааст. агар шумо ҳам мисли ман даромади нағз ба даст овардан хоҳед, бо маслиҳати банда орзуҳои хешро амалӣ карда метавонед. марҳамат, шанс аст, корҳоро сар кунед. худатон раҳмат мегӯед. рақамҳо дар рӯи экран.